саломи худро аз муассисаи давлатии телевизиони душанбе ба шумо тамошобинони бисёр ҳам иззатманд мерасонем. рӯзномаи озмун аст ин лаҳза меҳмони хонадони шумо. фаромӯш насозед ки имрӯз рӯзи қабули шашуми ҳуҷҷатҳои иштирокчиёни озмуни шаҳрии мис душанбе 2026 аст ки айни ҳол дар муассисаи давлатии телевизиони душанбе доир гашта истодааст ва мо тасмим гирифтем ки аз як рӯзи қабули ҳуҷҷатҳои иштирокчиён ба шумо барномаро таҳия ва манзур гардонем. Пас бо мо бошед. дар ошёнаи якуми бинои муассисаи давлатии телевизиони душанбе барои иштирокчиёне ки ҳамроҳи дӯстон ва наздикони худ меоянд толори интизорӣ мавҷуд аст ва метавонанд онҳо аз ин толор васеъ истифода намоянд ва худи иштирокчиён бошанд ба ошёнаи сеюм барои сабти ном мераванд. Мо низ ба ошёнаи сеюм меравем. ба ошёнаи сеюм омадаем. биёед ба назди гулдухтарон меравем. тамошобинон азиз, шитавре ки мебинед дар ин ҷо гулдухтарон дар навбат истода ва мехоҳанд ки ба назди ҳакамон дароянд. аз самти чап бошад ин ҷо толори ба қайдгирии ҳуҷҷатҳо аст ки дар ин толор ҳайати ҳакамон ҳар як иштирокчиро ба навбат даъват карда саволу ҷавоб мегузаронанд ва мувофиқи талаботҳои озмун онҳоро қабул мекунанд. ман Неъматова Муниса имрӯз омадам ба муассисаи давлатии телевизиони Душанбе ба супоридани ҳуҷҷатҳои худ барои мис Душанбе. ман миннатдории худамро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баён мекунам ки ба мо гулдухтарон чунин озмунро ташкил карда ба мо якчанд савол доданд. ман ба саволҳояшон ҷавоб додам ва маро гуфтанд ки мо ба шумо огоҳӣ медиҳем, ба шумо занг мезанем. биёед акнун ба назди толоре меравем ки дар он ҷо ҳайати ҳакамон бо иштирокчиён мусоҳиба гузаронида истодаанд ва таассуроти ана ҳамон иштирокчие ки айни ҳол дар назди ҳайати ҳакамон аст пурсон мегардем. ассалому алайкум. Ассалом. шумо ҳамчун иштирокчие ки айни ҳол аз назди ҳайати ҳакамон баромадед, чӣ гуна таассурот доред? назару андешаи худро ба мо мегуфтед. дар аввал камтар эҳсосот доштам, баъдан ба саволот додан дар бораи муаррифии худ, дар бораи чӣ истеъдодо доред, дар бораи ин ҷавоб додам ва баъдан хостам дар бораи истеъдодҳои дигарам гӯям. ҳама гуфтанд ки инро дафъаи дигар мегӯяд. аз ҷавобҳое ки ба онҳо пешниҳод кардед қонеъ ҳастед? бале, ман қонеъ ҳастам, барое ки ба ҳамаи саволҳои онҳо ҷавоб додам. пас ба шумо муваффақият хоҳонем. саломат бошед. ин толоре ки ба қайдгирии муроҷиаткунандагон мегузарад барои ҳар як иштирокчӣ маконест бисёр муҳим ва ҳалкунанда, чун маҳз аз ҳамин ҷо интихоби қабул гардидан ва ё нагардидани ҳар яки онҳо садо дода мешавад. барои иштирокчиён низ даромадан ба ин толор ҳаяҷонангез аст. озмуни шаҳрии мис Душанбе 2026 минбари кашфи истеъдод, фарҳанги либоспӯшӣ, ҷаҳонбинӣ, симои бонуи муосири тоҷикро боз ҳам равшантар месозад. ин ҷо рӯзномаи озмун буд ки аз рӯзи шашум бо иштироки 60 нафар иштирокчиён таҳия ва манзури шумо гардонидем. то нашрҳои баъдӣ хайр, саломату сарбаланд бимонед.